Дуруд ба шумо, бинандагони азизи шабакаи телевизиони Сафина. Барномаи Фарҳанги муосир аст аз силсила барномаҳо. Мо дар силсила барномаҳои Фарҳанги муосир мавзӯоти омӯзиши кайҳонро низ матраҳ карда будем, яъне ба шумули омӯзиши улуми дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ як бахшҳое дар бобати мавзӯоти кайҳоншиносӣ низ матраҳ карда будем ва барномаи имрӯз низ аз ҳамин силсилаи барномаҳои мавзӯоти физикӣ, риёзӣ ва кайҳоншиносӣ аст ва унвонии барномаи имрӯзро гузоштаем равандҳои муосир дар илми кайҳоншиносӣ. Воқеан, инсон аз замоне ки ба ҳайси як мавҷуди огоҳ ва мавҷуди соҳибмаърифат дар ҷаҳон арзи ҳастӣ кардааст, ҳамеша барояш муаммои осмон, вуҷуди коинот ва ситорагону офтобу моҳу дигар ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳ будаанд. Ва ҳамин аст, ки инсон шояд дар ибтидо аз лиҳози асотирӣ, тахаюлӣ ба кайҳон назар афкандааст, вале баъдан бо пешрафти донишҳояш ва ба вуҷуд омадани як андоза аз таҷрибаҳое, ки ҷаҳонбинии онро ташаккул додаанд, барои муайян кардани тақвим, барои тафриқа кардани шабу рӯз, барои муайян кардани фаслҳои сол ба ин ҷирмҳои осмонӣ як таваҷҷӯҳи илмие баъдан намудааст. Вале дар дунёи нав, яъне аз замони нав шурӯъ карда, кайҳоншиносӣ ба ҳайси як илми махсус ё илми хосаи ҷудогона ташаккул ёфтааст ва имрӯз даҳҳо илми дигаре ҳастанд, ки марбут ба кайҳоншиносиянд. Ба хотири паҳлӯҳои гуногуни хусусияти имрӯзаи кайҳоншиносиро шарҳу тавзеҳ додан, мо ба студия коршиноси масоили физикӣ Ризои Баҳромзодро даъват кардем ва ман эшонро хайрамақдам мегӯям. Ва бояд қайд кунам, ки Ризо Баҳромзод ходими пешбари илмии Институти физика ва техникаи ба номи Умарови Академияи миллии илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистонанд ва ман эшонро хайрамақдам мегӯям. Имрӯз мехоҳам, ки мавзӯи мо, ки дар боло қайд кардам, мавзӯи кайҳоншиносӣ аст. Шумо бевосита аввал барои бинандагони азиз як ба тарзи мухтасаран дар бобати илми кайҳоншиносӣ, аз таърихи илми кайҳоншиносӣ, ки ҳамчун илм кай ин илм зуҳур кард ва то замони муосир кадомин навъҳои омӯзиши кайҳоншиносӣ вуҷуд доштаанд. Чӣ хеле ки шумо дар оғози суханатон гуфтед, аз замоне ки инсон ба шинохти худ оғоз кард, аз замоне ки инсон ниёзҳои инсонӣ пайдо кард, ба омӯзиши муҳити атроф пардохтанд ва албатта ки ба омӯзиши осмони ситоразор низ. Барои чӣ? Барои он ки фаслҳои сол тағйир меёфтанд, офтоб ҳаракаташро идома медод, моҳтоб андозаҳояш тағйир меёфтанд ва албатта ин чиз бо якчанд сабаб инсонро ба сӯи худ ҷалб мекард. Аввалан, ин ҳисси кунҷкобӣ аст, ки чаро ин ҳодисаҳо ба вуҷуд меоянд. Дуввум, ин тарс аст аз баъзе ҳодисаҳои табиӣ. Мардум дар хавф буданд, метарсиданд ва сабаби ба амал омадани онро ҷустуҷӯ мекарданд. Ва омили дигар ин албатта истифодаи амалии онҳо дар ҳаёти рӯзмарра аст. Чӣ гунае ки гуфтед, ин сохтани тақвим, муайян намудани фаслҳои сол ва муайян намудани мавқеи объектҳо дар рӯи замин ё ин ки ба таври дигар навигатсия мебошад. Ва элементҳои аввалини тасаввуроти астрономӣ ё ин ки кайҳоншиносӣ дар Ҳинди қадим, Бобули қадим, Мисри қадим, Чини қадим ба вуҷуд омаданд ва онҳо дар шакли ба илм наздиктар дар марҳилаи Юнони қадим ва баъдан дар асри Миёнаи Шарқ рушд карданд. Ва агар мо нигоҳ кунем, аввалин тасаввуротҳо дар бораи сохти манзумаи офтобӣ ин дар асрҳои 4-3 пеш аз мелод ба вуҷуд меояд, ки сохти геомарказии Батлимус ва ҳамчунин дар ҳамон давра Аристархи Самосӣ низ сохти олами худро пешниҳод карда буд, ки дар он офтоб дар марказ қарор дошт. Вале бо сабабҳои гӯем сиёсӣ ё ин ки таърихӣ ин назарияи Аристарх аз хотираҳо фаромӯш шуд. Ва баъдан Эратосфен, олими Александрия, яъне Мисри қадим, бори аввал андозаҳои заминро чен намуд, ки иштибоҳи ӯ ҳамагӣ 1% аз саҳиҳияти имрӯзаро ташкил медиҳад. Баъдан Дар Осиёи Миёна ва минтақаҳои Шарқ илм хеле рушд кард, хусусан дар асри 9 ва 10 бо ба майдон омадани олимони бузурге мисли Аҳмади Фарғонӣ, Абумаҳмуди Хуҷандӣ, Абурайҳони Берунӣ, Абуалӣ ибни Сино, Умари Хайём ва баъдан Насируддини Тӯсиву Ҷамшеди Кошонӣ. Инҳо илми астрономиро ба як зинаи нав бароварданд ва махсус барои машғул шудан ба таҳқиқоти астрономӣ онҳо ба сохтани расадхонаҳо шурӯъ карданд. Агар дар дигар минтақаҳо илми астрономия дар дохили дигар илмҳо буд ё ин ки ҳамроҳ бо дигар илмҳо омӯхта мешуд, ё ин ки олимоне ки илми нуҷумро меомӯхтанд, онҳо дар як вақт ҳам файласуф буданд ва ҳам мутахассис соҳаҳои дигар, маҳз дар ҳамин марҳилаи Шарқ илми астрономия ва олимони астрономия аз боқимонда ҷудо шуданд. Яъне онҳоро бевосита ҳамчун мунаҷҷим ном мебурданд ва бояд қайд кард, ки дар асрҳои миёна мунаҷҷим дугуна фаҳмида мешуд. Яъне ҳам шахсе ки ба омӯзиши ситораҳо машғул аст, ба истилоҳи имрӯза астроном ё ин ки ситорашинос, ва ҳам ба маънии хуруфотӣ астролог, яъне шахсе ки аз рӯи мавқеи ситораҳову сайёраҳо ояндаро пешбинӣ мекунад. Ва ин элемент дар ҳамон илми асри миёнагии Шарқ низ вуҷуд дошт, вале зиёдтар ҷанбаи илмӣ касб карда буд. Онҳо бевосита мушоҳида мекарданд ва мушоҳидаҳои худро аз рӯи принсипҳои муайян амалӣ мекарданд ва онҳоро дар зиҷҳои махсус ё ин ки феҳрасти махсус ҷой мекарданд ва мо имрӯз дар асоси мушоҳидаи онҳо маълумоти бисёр бою рангин ба даст оварда метавонем. Бубинед, акнун ин муқаддимаи кор буд, вале дар шакли илм ҳамчун як илми хоса кай зуҳур кард? Албатта, ҳамчун як илми хоса ин баъд аз давраи эҳёи Аврупо ва хусусан баъд аз ба вуҷуд омадани телескоп. Яъне то сохтани телескоп аз тарафи Галилео Галилей астрономия танҳо ченкунӣ буд, яъне мо мавқеи ҷисмҳоро муайян мекардему тамом. Вақте ки телескоп ба вуҷуд омад, аллакай астрономия ҳамчун дар шакли илм ба як зинаи баланд баромад ва на танҳо ченкунӣ, балки наздик карда мешуд. Яъне мо объектҳоро нисбатан наздиктар меомӯхтем ва албатта кашфиётҳои нав низ сурат гирифт. Яке аз ҳамун кашфиётҳои аввалини Галилео Галилей ин кашф кардани ҳамсафарҳои ё ин ки моҳҳои Муштарӣ мебошад, ки чортои онҳоро кашф кард ва онҳоро имрӯз ҳамсафарҳои галилеӣ меноманд. Ва аз ҳамин лаҳза сар карда, ва бояд як чизи дигарро қайд кунем, ки дар ин ҷо нақши Коперник ҳамчун ба вуҷуд оварандаи назарияи офтобмарказӣ муҳим аст ва баъдан Тихо Браге ва шогирди ӯ Кеплер, яъне Йоҳан Кеплер, онҳо қонуниятҳои ҳаракати сайёраҳоро ба вуҷуд оварданд ва баъд аз он ки аз тарафи Нютон истифодаи қонуниятҳои риёзӣ ё ин ки математика дар илми физика густариш ёфт, астрономия ҳам ба як шакли илми мустақил ва як илми гӯем ба сатҳи навтар баромад ва то имрӯз таҳқиқотҳо дар ин самт идома доранд. Мо мебинем, ки вобаста аз пешрафтҳои илмӣ ва дастрасии инсон ба фановариҳои навин, ки албатта ин фановариҳоям сохтаи худи инсон ҳастанд, дар асоси таҷрибот, дар асоси назариёте ки аз табиат, аз шинохти дурусти табиӣ бардоштааст, ва дар вобаста ба ҳамин мо мебинем, ки мавқеи худи инсон, яъне инсон пай дар пай ҷойгоҳаш, яъне дар ибтидо он чӣ гуна аст дар бомдоди илм ва аз кадомин усулҳо кор мегирад ва имрӯз акнун аз кадом усулҳо инсон дар шинохти ҷирмҳои осмонӣ, ҳаводиси кайҳонӣ ва дар маҷмӯъ дар омӯзиши кайҳон аз кадомин усулҳо кор мегирад. Агар ибтидоро гирем, инсон танҳо тавассути узвҳои ҳисси худаш таҳқиқот анҷом медод, яъне танҳо мушоҳида кардан. Ва он дастгоҳҳое ки дар асрҳои миёна буданд, аз қабили устурлоб ё ин ки суд, секстант, инҳо танҳо барои муайян намудани мавқеи ҷисмҳо ёрӣ мерасониданд. Вақте ки телескоп сохта шуд, аллакай инсон Аз ҳамон имкониятҳои биологии худаш берунтар рафт. Яъне як дастгоҳе ба вуҷуд омад, ки чизеро нишон медод, ки аллакай инсон бе ёрии ҳамон асбоб дида наметавонист. Ва вақте ки телескопи аввалин сохта шуд, мо танҳо дар як ҳудуди хурди мавҷҳои электромагнитӣ қарор доштем, яъне танҳо рӯшноии дарозии мавҷҳои бинишро медидему халос. Вақте ки илм рушд кард, тараққиёт ба вуҷуд омад, олимон чизҳои наверо кашф намуданд, ки инсон бо узвҳои ҳиссаш дида наметавонад, аз ҷумла нурҳои ултрабунафш ва инфрасурх. Яъне худи ҳамин чиз ба инсон имкон дод, ки аз имкониятҳои биологияш хеле фаротар равад ва ба табиат, ба олам, ба кайҳон аз нуқтаи назари мавҷҳое нигарад, ки инсон дида наметавонад. Яъне бибинед, дар ин ҳолат гуфта метавонем, ки то андозае он субъективизме, ки дар шинохт вуҷуд дошт, яъне фақат такя кардан ба омилҳои инсонӣ, то андозае бартараф шуд ва ин фановариҳо имкон доданд, ки мо бештар ба худи хусусияти объект такя кунем дар нисбати ин ки, яъне берунтар аз хосиятҳои субъект ҳам вазъият, воқеият ва хусусиятҳои объект вуҷуд доранд. Бале, ва ба ҷуз ин нурҳо боз кашфи нурҳои радиоӣ ё ин ки мавҷҳои радиоӣ ва кашфи нурҳои рентгениву гамма квантҳо ҳамон биниши инсонро васеъ карданд. Агар инсон танҳо аз як даричаи хурд ба кайҳон менигарист, имрӯз ҳамон дарича хеле васеъ шудааст. Ва чӣ хеле ки шумо гуфтед, инсон аз нигоҳи субъективияти худ нигоҳ мекард, Огюст Конт, файласуфи шинохта, дар як асараш гуфтааст, ки мо метавонем, ки андозаи ситораҳоро муайян намоем, масофа то онҳоро муайян намоем, вале инсон ҳаргиз нахоҳад фаҳмид, ки дар дохили онҳо чӣ мегузарад. Яъне мувофиқи ҷаҳонбинии ҳамон замон. Огюст Конт чунон хулосабарорӣ карда буд. Вале баъде ки ҳамин мавҷҳое, ки ба чашм ноаён, инфрасурх, ултрабунафш кашф шуданд, як илми наве ба вуҷуд омад: таҳлили тайфӣ ё ин ки таҳлили спектрӣ. Ва ҳар як ҷисм вобаста ба вазъияту вобаста ба равандҳое, ки дар дохилаш мегузарад, нурҳои гуногун меафканад. Ва мо дар асоси ба қайд гирифтани ҳамон афканишот метавонем дар бораи таркиби кимиёии ҷисмҳо ё ин ки дар бораи равандҳои физикиву кимиёие, ки дар дохили он объектҳо мегузарад, маълумот ба даст орем. Ва аллакай мо имрӯз на танҳо масофа то ситораҳо ва андозаи онҳоро, балки сохтори дохили онҳоро, таркиби кимиёии онҳоро ва равандҳои физикие, ки дар онҳо мегузарад, омӯхта метавонем, яъне тавассути истифодаи ҳамон дастгоҳҳое, ки баъдан сохта шуданд: ин телескоп ва тайфсанҷ, дастгоҳе, ки барои омӯхтани тайфи ҳамон афканишоти ситораҳо ба мо ёрӣ мерасонад. Яъне усулҳои муосиртарини омӯзиши кайҳоншиносӣ ҳаминҳоанд? На танҳо. Ва боз Пас боз дар баробари ин чӣ ки шумо зикр кардед, боз кадомин усулҳои навтарин аст? Ин дарича, гӯем, дарича ба кайҳон танҳо тавассути мавҷҳои электромагнитӣ буд. Яъне ин дар ҳудуди, фарз кардем, агар мо аз лиҳози замонбандӣ баррасӣ кунем, ин тақрибан то ибтидо ва нимаи аввали асри 20 ҳамин гуна. Бале. Хуб, акнун Дар аз нима ин тарафи асри 20 ҳамон мавҷҳои радиоӣ ба зинаи дигар гузаштанд. Яъне агар танҳо аз замин истода он мавҷҳоро қабул мекарда бошанд, баъди шурӯъ шудани парвозҳои кайҳонӣ ҳамон дастгоҳҳоро ба кайҳон мефиристодагӣ шуданд. Ва баъзе мавҷҳое ҳаст, ки аз таркиби атмосфера намегузарад, яъне мо онро аз сатҳи замин дида, мушоҳида карда наметавонем. Барои онҳоро мушоҳида кардан дастгоҳҳои кайҳониро ба кайҳон. Яъне берун аз фазои атмосфераи замин, то ин ки онҳо тавонанд ҳамин мавҷҳоро дарёбанд. Бале, баъдан ҳамон мавҷҳо бисёр заиф ҳастанд ва мо онҳоро бо дастгоҳи оддӣ мушоҳида карда наметавонем. Барои қабули онҳо дастгоҳҳои бисёр саҳияташ баланд ва андозааш калон зарур аст ва ин чизро низ инсон амалӣ кард. Вале ба ҷуз мавҷҳои электромагнитӣ ба омӯзиши кайҳон дарчаҳои даричаҳои дигаре ҳам вуҷуд дорад. Инҳо аз қабили омӯзиши зарраҳои кайҳонӣ ё ин ки нурҳои кайҳонӣ мегӯянд, яъне онҳо хусусияти заррагӣ доранд. Ин протонҳо, электронҳо, позитронҳо, нейтронҳо ё ин ки ҳастаҳои атомҳои гуногун аз кайҳон меоянд. Онҳоро ба қайд гирифта мо дар бораи кайҳон маълумот ба даст меорем. Боз даричаи дигаре ҳаст, ин омӯзиши нейтрино, яъне астрономи нейтриноӣ ба вуҷуд омадааст, ки тавассути омӯзиши нейтрино дар бораи, фарз кардем, равандҳое ки дар қаъри ситораҳо мегузарад, маълумот ба даст меорад. Хуб, ҳамин мафҳума як каме барои бинанда, ки омӯзиши нейтрино яъне чӣ, чӣ мазмун дорад? Нейтрино ин заррачаи бисёр хурде аст, ки бо суръати ба суръати рӯшноӣ наздик ҳаракат мекунад ва ин зарра ҳангоми гузариши реаксияҳои ҳастаӣ ба вуҷуд меояд ва дар реакторҳои ҳастаӣ, дар нерӯгоҳҳои ҳастаӣ ин гуна зарраҳо ба вуҷуд меоянд ва миқдори ин гуна зарраҳо дар кайҳон чунон зиёде аст, ки ҳар як сония аз, фарз кардем, масоҳати 1 сантиметри квадрат ба ҳамин ҳудуди нохунамон барин ҳудуди 10-12 миллиард нейтрино мегузарад. Мо алон эҳсос намекунем, вале ҳар сония аз бадани мо садҳо миллиард нейтрино гузашта меравад. Ба мисле ки рентгенро мо намебинем, нурҳои рентгениро, вай гузашта меравад, нейтрино ҳам ҳамин аст. Ва имрӯз дастгоҳҳои бисёр пуриқтидор имконият доранд, ки ҳамон нейтриноҳоро сабт намоянд ва дар асоси энергияи онҳо, дар асоси самти омадани онҳо, дар асоси спектри онҳо доир ба равандҳои ҳастаӣ маълумот ба даст оранд. Ва даричи аз ҳама охироне, ки дар чанд соли охир ба даст омад, ин омӯзиши мавҷҳои ҷозибавӣ мебошад. Ба таври назариявӣ ин чизро Эйнштейн пешгӯӣ карда буд соли 1916 ва давоми 100 сол инсоният кӯшиш мекард, ки ҳамон мавҷҳоро сабт намояд. Ва ин танҳо моҳи сентябри 2015 ба дасти инсоният имкон шуд, ки ҳамон мавҷҳоро ба қайд гирад тавассути детекторҳои Лайго ва Вирго. Ва дар соли 2016 аллакай натиҷаи онро ба мардум пешниҳод намуданд, мақолаи илмӣ чоп карданд ва дар соли 2017 барои ин кашфиёт ҷоизаи Нобелӣ дода шуд. Ва хушбахтона ман дар лексияи яке аз ҳамин кашшофони мавҷи ҷозибавӣ, Кип Торн, ки соҳиби ҷоизаи Нобелӣ гардид, иштирок доштам ва аз забони худи ӯ чӣ гуна ҳамин мавҷҳоро кашф карданд, кадом дастгоҳҳоро истифода бурданд ва ин чиз ба мо чӣ медиҳад, шунидам. Ва ин чиз барои инсон бисёр муҳим аст, зеро ки мо вартаҳои сиёҳ ё ин ки сиёҳчолаҳоро бевосита омӯхта наметавонем, зеро онҳо мавҷ намеафкананд, зарраҳои кайҳонӣ намеафкананд. Вале вақте ки ду вартаи сиёҳ бо ҳам бармехӯрад, дар натиҷаи бархӯрдан мавҷҳои ҷозибавӣ паҳн мешавад ва мо имрӯз метавонем ҳамон мавҷҳои ҷозибавиро сабт намуда, дар бораи бархӯрди ҳамон ду вартаи сиёҳ маълумот ба даст орем. Аҳамияти ҳаминҳо аз чӣ иборат аст, ҳамин омӯзишҳое, ки берун аз фазои замин мешаванд? Дар зеҳни бинандаи мо ҳамин мегузарад, ки хуб, ҳамин ин қадар, масалан, маблағҳои ҳангуфт харҷ мешаванд, хуб, яъне манфиаташ барои инсоният чӣ аст? Албатта, манфиати хеле зиёд дорад. Ман шурӯъ мекунам аз он манфиатҳое, ки дар раванди сохтани чунин дастгоҳҳо ба даст меояд. Яъне вақте ки мо як дастгоҳро ба кайҳон фиристоданӣ мешавем, мо онро тавассути аспу хар ё ин ки ароба ба кайҳон фиристода наметавонем. Албатта, як технологияи зарур аст, ки навин бошад, технологияи революсионӣ бошад. Ва танҳо дар сурати ба даст омадани ҳамин гуна технология мо имконияти ба кайҳон фиристодани дастгоҳҳоро дорем. Ва дар раванди ҳамон парвозҳо ҳазорҳо технологияи нав ба вуҷуд меояд, садҳо маводи гуногуни, фарз кардем, гармитобовар ё ин ки ҷараёнро хуб мегузарондагӣ, ё ин ки маводе, ки барои ҳифзи организми инсон мувофиқ аст, сохта мешаванд ва технологияи кайҳониро баъдан дар ҳаёти рӯзмарра истифода мебаранд. Ин манфиате, ки аз раванди сохтани ҳамон чизҳо ба даст меояд. Манфиати дигар ин Имкониятҳое медиҳад, ки мо аз замин истода он корҳоро карда наметавонем. Масалан, назорати ҳодисаҳое, ки дар замин мегузарад аз кайҳон, аз ҷумла сӯхторҳое, ки дар бешазорҳо сурат мегиранд. Ва ҳамин соли гузашта сӯхторҳои Австралия боз як бори дигар хотирнишон кард, ки чӣ гуна таҳқиқотҳои кайҳонӣ муҳим ҳастанд. Олимон аз кайҳон истода масоҳати сӯхторро муайян мекунанд, самти ҳаракати шамолро муайян мекунанд ва ба инсонҳое, ки дар наздикӣ зиндагӣ мекунанд, огоҳӣ медиҳанд, ки сӯхтор ба кадом тараф равона аст ва куҷоро бояд одамон тарк кунанд. Ё ин ки ҳангоми ҳаракати сунамиву тӯфонҳо, яъне аз кайҳон барвақттар истода ба инсонҳо хабар медиҳанд, ки хонаҳояшонро тарк кунанд, ки фалокати табиӣ ба вуҷуд меояд. Ва пешгӯии боду ҳаво, омӯзиши сарватҳои зеризаминӣ ё ин ки истифодаи дастгоҳҳои кайҳонӣ барои алоқа ва барои навигатсия. Тасаввур кунед, имрӯз агар дастгоҳҳои кайҳонӣ навигатсионӣ аз кор бароянд, 98% ҳавопаймоҳо парвоз карда наметавонанд, зеро аксарияти онҳо ба воситаи ҳамон моҳвораҳо мавқеи худро муайян мекунанд, баландии парвозро муайян мекунанд. Ва ҳамаи ин манфиати омӯзиши кайҳон ба инсон аст. Бале. Ва як чизи дигари муҳиме ҳаст, ки инсон наметавонад дар рӯи замин абадӣ зиндагӣ кунад. Бале. Ба ин чиз якчанд сабабҳо ҳастанд, ки дар бораи ин чиз мо як барнома карда гуфта будем. Яъне афтиши ҷирми кайҳонӣ, яъне ё ин ки ягон ҷанги ҳастаӣ сар задан дар рӯи замин, ва инсон дар талоши ёфтани макони дигаре ҳаст, ки бояд дар он ҷо зиндагӣ карда тавонад. Ва барои ин чиз инсон кайҳонро меомӯзад ва худи инсонро низ дар кайҳон меомӯзад. Яъне кайҳонавардон вазъи саломатӣ, гузариши равандҳои биологӣ, сабзиши растаниҳо ё ин ки таъсири ҷозиба ё ин ки ҳолати бевазнӣ ба инсон, ин чизҳоро меомӯзанд ва албатта инҳо манфиат дорад. Бале. Ва манфиати аз ҳама асосӣ ин манфиати ҷаҳонбинӣ аст. Яъне ҷаҳонбинӣ инсонро васеъ мекунад ва мавқеи инсонро дар олам барои муайян кардан ёрӣ мерасонад. Бибинед, яъне мо ҳамчун ба ҳайси як мавҷуди огоҳ боясти имрӯз дигар сарнавишти инсон дар дасти худи ӯ аст. Албатта. Ва барои идомаи ҳамин тамаддун, ки тамаддуни инсонӣ аст ва инсон ина дар давоми таърих, гӯем, дар давоми мавҷудияташ дар кураи хокӣ ба вуҷуд овардааст, офаридааст ва ба дараҷаи имрӯзаи огоҳӣ расидааст. Дигар хатарҳо, ки дар ҳама ҷо ҳастанд, вале барои инҳо аз байн бурдан дигар бояд танҳо аз роҳи хирад, аз роҳи дониш, аз роҳи омӯхтаҳояш хуб ҳамин бақои тамаддуни худа, бақои навъи худа барои ояндагон ва барои кайҳон ҳам таъмин созад. Пойгоҳи байналмилалии кайҳонӣ гаронарзиштарин дастгоҳе ҳаст, ки аз тарафи инсон сохта шудааст ва буҷети он ҳудуди 150 миллиард доллари амрикоӣ аст. Бале. Ва дар он ҷо аз тарафи якчанд кишварҳои кайҳонавардон фиристода мешаванд ва асосан кайҳонавардони русиягӣ, амрикоӣ, аврупоӣ ва ё ин ки ҷопонӣ. Ва онҳо дар кайҳон таҳқиқотҳои беҳад зиёд мегузаронанд, шурӯъ карда аз космология, астрофизика то биологияву химия. Яъне ҳар як таҳқиқоте, ки дар он ҷо мегузарад, ба категорияҳои муайян ҷудо карда шудааст. Аз ҳама муҳимтаринашро ман номбар мекунам, ин санҷиши маводҳои нав ва технологияҳои нав аст. Яъне техникаву технология, ки месозанд, дар кайҳон чӣ гуна кор мекунад, зери таъсири шуоъҳои кайҳонӣ тағйирёбии он чӣ гуна сурат мегирад, хӯрдашавии он чӣ гуна сурат мегирад, афсурдашавии он чӣ гуна сурат мегирад. Ва фарз кардем, аз он ҷумла панелҳои офтобӣ барои гирифтани энергияи офтобӣ. Самти дигари таҳқиқот ин омӯзиши биологӣ мебошад, ки адаптатсия ё ин ки мутобиқшавии организмҳои зиндаи биологиро дар кайҳон дар шароити бевазнӣ меомӯзад. Самти дигар ин омӯхтани физиологияи инсон, яъне дар кайҳон қувваи ҷозиба таъсир намерасонад, онҳо дар ҳолати бевазнӣ қарор доранд ва ин ҳолат дар муддати дуру дароз ба инсон чӣ гуна таъсир мерасонад ва оё устухонҳои инсон дар ин ҳолат ягон таъсири манфӣ мебинанд ё не, ё ин ки худи организми инсон таҳти таъсири афканишоти зараррасони кайҳонӣ чӣ гуна тағйир меёбад, ё ин ки барои гузаштани баъзе равандҳои кимиёӣ бояд ҷозиба набошад. Яъне дар кайҳон гузарондани ин гуна таҳқиқотҳо хеле муҳим аст. Ё ин ки таҳқиқотҳои физикӣ. Ва дар кайҳон, фарз кардем, таъсири майдони магнитии замин вуҷуд надорад, таъсири зичшавии, афзудани зичии ҷисмҳо таҳти таъсири қувваи ҷозиба вуҷуд надорад ва ин гуна имкониятҳо барои гузарондани таҳқиқотҳо хеле хуб ҳастанд ва инсонҳо ин чизро ба таври самаранок истифода мебаранд. Ва вобаста ба чизе ки гуфтед, ки хеле арзиши гарон доранд, ман як муқоиса меорам. Фарз кардем, дар Миррих имрӯз як дастгоҳи бисёр муосири кайҳонӣ, Марс Куриосити, фаъолият дорад. Арзиши ин дастгоҳ ҳудуди 2,5 миллиард доллари амрикоӣ аст ва ин чиз баробар аст ба арзиши як ҳавопаймои бомбаафкани амрикоист. Яъне бубинед, ки барои ба Миррих фиристодани як дастгоҳ, сохтани он, ки он дар тӯли, фарз кардем, 10-12 сол бе сарфи сӯзишворӣ ё ин ки бе таъмиру тармими он фаъолият мекунад, чӣ қадар маблағ сарф мешавад танҳо барои як ҳавопаймои бомбаафкан, ки барои нобудии инсон, барои нобудии инсон аст, ҳамин қадар пул сарф мешавад. Ва ҳамин қадар маблағро ҳам барои сохтани телескопи машҳури Хаббл низ сарф карда буданд, ки имрӯз аксҳои он тамоми сомонаҳои интернетиро зеб медиҳад, дар тамоми шабакаҳои телевизионӣ истифода бурда мешавад. Ва шояд ҳамин маҳз аксҳои гирифтаи телескопи Хаббл бошад, ки миллионҳо инсонҳо дар рӯи замин ба илми астрономӣ рӯй оварданду шавқу завқ пайдо карданд. Бале, ва ташаккури зиёд ба шумо барои як гузориши бисёр хуби илмӣ ва дақиқ, ки бинандагони мо тавонистанд як маълумоти хуб, як тасаввуроти нави илмӣ аз бобати кайҳоншиносӣ дарёфт кунанд. Изҳори сипос мекунам ва умедвор ҳастам, ки ҳатман мо дар барномаҳои баъди ин силсила идома медиҳем масоили омӯзиши физика, риёзӣ ва кайҳоншиносӣ. Боз бо шумо ҳамкорӣ хоҳем кард ва бори дигар изҳори сипос. Бинандаи азиз, ҳадафи барномаи мо ҳам ин аст, ки боясти ҳар кадоме аз мо дар шинохти дурусти ҷаҳон, шинохти воқеии ҷаҳон кӯшиш ба харҷ диҳем ва фарзандону пайвандонамонро дар рӯҳияи донистани ҷаҳон ва огоҳии дуруст тарбият намоем. Бибинед, имрӯз кишварҳои ҷаҳон дар рӯи омӯзиш ба сайёраҳо, сайёроти дигар доранд. Хуб, ва бевосита аз худи кайҳон кайҳонро меомӯзанд, худро ба кайҳон шомил карданд. Вале мутаассифона мо ҳанӯз ҳам дар атрофи кадом, намедонам, як хурофоте, як таассубе, як асотире, як афсонаи асри миёнагӣ ҳанӯз дар баҳсу гиребонкашӣ ҳамдигар ҳастем. Ба гуфти устод Лоиқ, тангчашмакон ба домани хуршед рафтаанд, мову ту мондаем чунин вопасгаро чаро? Як бор ба худ бояд суол диҳем. Боқӣ умед мекунам, ки хирад ёру мададгори шумо буда бошад. Пӯянда бод Тоҷикистони азиз. Бидруд.